Салом, бинандагони азиз, шумо барномаи хабарӣ ва таҳлили ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Имрӯз 2 апрел аст ва дар кулбори барнома ин мавзӯъҳоро дорем. Дар Русия, Туркия ва Тоҷикистон чандин нафар бо иттиҳоми узвият дар Доиш ва таҳрезии ҳамлаҳои маргбор дастгир шуданд. Дар пайи рейдҳои пулиси вилоятҳои Тюмену Перм ба даҳҳо муҳоҷири тоҷик ихроҷ аз Русия ва ё ҷарима таҳдид мекунад. Ва шӯхии Доналд Трамп дар рӯзи 1 апрел, ки тарафдорони ин довталаби ҷумҳурихоҳи курсии президенти Амрикоро ба ҳайрат овард. Дар Истанбули Туркия як шаҳрванди Тоҷикистон ва шарики ӯ аз Қирғизистонро бо гумони омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ дастгир карданд. Шаҳрванди Тоҷикистон боздошт ва шаҳрванди Қирғизистон ихроҷ шудааст. Дар ин бора рӯзи 1 апрел рӯзномаи туркии Ҳуррият хабар дод. Ба қавли нашрия, чанде пеш полиси Истанбул иттилоъ гирифт, ки ду шаҳрванди Осиёи Марказӣ, ки узви Доиш мебошанд, ба анҷоми ҳамлаи террористӣ омодагӣ мегиранд. Баъд аз тасдиқи ин хабар, хадамоти махсуси Туркия маълум карданд, ки гумонбарон дар таххона дар қисмати Осиёи Истанбул Пендик зиндагӣ мекунанд. Нашрия мегӯяд, ҳангоми боздошт нерӯҳои амниятӣ дар манзили Фазилҷони 37-сола ва Зулфияи 41-сола тиру силоҳ ва дигар муҳимоти ҷангиро пайдо карданд. Гуфта мешавад, ҳангоми бозпурсӣ боздоштшудаҳо эътироф карданд, ки ба ҳамлаи террористӣ омодагӣ диданд. Тасдиқи ин маълумот ба воситаи манбаъҳои дигар алҳол дастрас нашудааст. Дар баробари ин, дар иртибот бо ҳамлаи Крокус боз як шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳабси пешакӣ гирифта шуд. 4 нафари дигар дар Ҷумҳурии Доғистони Русия дастгир гардиданд, ки ба қавли мақомоти рус дар таҳризиву ҳамла ба Крокус Сити Ҳол саҳм доранд. Хиромон Бақозода тафсилот медиҳад. Мақомоти Русия нафари даҳум, як сохтмончии муҳоҷир аз Тоҷикистонро бо иттиҳоми маблағгузории масъулони ҳамлаи маргбор ба толори Крокус Сити Ҳоли канори Москав ба ҳабси пешакӣ гирифта, 4 нафари дигарро ба саҳмгузорӣ дар ин ҳамла муттаҳам карданд. 1 апрел додгоҳи Басманнии Москав Ёқубҷон Юсуфзода, шаҳрванди 25-солаи Тоҷикистонро бар пояи қисми сеюми моддаи 205 қонуни ҷиноии Русия, яъне амали террористӣ, то 22 май ба ҳабс гирифт. Кумитаи тафтишотии Русия бар ин назар аст, ки Ёқубҷон Юсуфзода чанд рӯз пеш аз ҳамла барои таъмини гумонбарон бо ҷой тавассути корти бонкӣ ба як шарикаш пул фиристодааст. Нашрияи русии Коммерсант бо такя ба манбаъҳояш навиштааст, ки Юсуфзода ба ҳисоби Фаридуни Шамсиддин, ки эҳтимолан раҳбари гурӯҳи масъули ҳамла ба Крокус Сити Ҳол мебошад, пул гузаронидааст. Тасдиқи дурустии ин иттиҳомот тавассути манобеи мустақил феълан имкон надорад. Муфаттишон гуфтанд, як қисми пул баъд аз содир шудани ҷиноят ба ҳисоби яке аз ҳамлаварон гузаронида шуд. Тибқи иттилои расида, Юсуфзода оиладор ва соҳиби 3 фарзанд аст. Дар ҷараёни муҳокима Юсуфзода ба забони тоҷикӣ суҳбат карда, аз кӯмаки тарҷумон истифода бурдааст. Вакили мудофиаи Юсуфзода ба хабарнигорон гуфт, ки айбномаи зерҳимояашро шарҳ намедиҳад. Мақомоти Тоҷикистон ин ва ҳам боздоштҳои пешинаро шарҳ надоданд. Рӯзи душанбе ФСБ, хадамоти федералии амнияти Русия, гуфт, 4 зодаи Тоҷикистон, ки 31 март дар Ҷумҳурии Доғистон дастгир шуданд, дар робита бо ҳамлаи террористии 22 март тафтиш мешаванд. Дар наворе, ки мақомоти Русия нашр карданд ва дар он симои боздоштшудаҳо сиёҳ карда шудааст, яке аз онҳо мегӯяд, ба масъулони ҳамла ба Крокус Сити Ҳол автомати Калашников ва тир бурдааст. Боздоштшудаи дигар иброз доштааст, ки ба масъулони ҳамлаи Крокус Сити Ҳол пул фиристодааст. Бар асари ҳамлаи мусаллаҳонаи 22 март дар Крокус Сити Ҳол 144 кас кушта ва даҳҳо нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. Дар пайи ин амали маргбор 4 шаҳрванди Тоҷикистон Фаридуни Шамсиддин, Далерҷон Мирзоев, Саидакрам Раҷабализода ва Муҳаммадсобир Файзов дастгир шуданд. Ба қавли мақомдорони Русия, онҳо гӯё талош доштанд, ки ба Украина фирор кунанд. Масъулияти ҳамла ба Крокус Сити Ҳолро созмони даҳшатафкани Давлати Исломӣ ба дӯш гирифтааст. Баъди ҳамла дар Крокус сару садо дар бораи ихроҷи пайвандони тоҷикони муттаҳам ба он нашр шуд. Ҳамчунон дар шабакаҳои иҷтимоӣ овозаҳо дар бораи бозпурсӣ ва таъқиби наздикони онҳо дар Тоҷикистон паҳн гардид. Ҳамкоронамон Иршод Сулаймонӣ ва Барои Юсуфӣ барои тасдиқ ва ё радди ин хабарҳо ба деҳаи Лоёби шаҳри Ҳисор сафар карданд. Мо дар деҳаи Лоёби Ҳисор пушти хонаи Фаридуни Шамсиддин, яке аз гумонбарони ҳамла ба Крокус Сити Ҳоли Москав ҳастем ва омадем, ки аз хонаводаи ӯ, аз падару модараш бипурсем, ки баъд аз ҳодиса чӣ гузашт, оё касе бо инҳо дар тамос шуд ё не. Вале падару модараш аз суҳбат бо расонаҳо худдорӣ карданд. Талошҳои мо барои розӣ кардани онҳо барои суҳбат бенатиҷа буд. Яке аз бародарони Фаридуни Шамсиддин гуфт, ки онҳо намехоҳанд суҳбат кунанд, гапе барои гуфтан надоранд ва тамоми суолу ҷавобро ба мақомотҳо доданд ва мо метавонем, ки суолҳое ки агар дорем, аз мақомотҳо бипурсем. Мо аз хешовандони ин хонавода, зани амаки Фаридуни Шамсиддин, ки баромад ва бо мо суҳбат кард, пурсидем, ки оё апаи Фаридуни Шамсиддин Маҳбуба Заргарова, ки гуфта мешавад Фаридуни Шамсиддин замони дар Русия қарор доштан дар хонаи ӯ сабти ном шуда буд, дар куҷо ҳаст, оё ӯ ба Тоҷикистон омадааст ё не, зеро гуфта мешуд, ки баъд аз ин ҳодиса ё ки шавҳараш ӯро талоқ карда бошад ва ӯро мақомоти Русия барои дар хонааш сабти ном кардани бародараш, яъне Фаридуни Шамсиддин, аз ҳудуди Русия ихроҷ карданд. Аммо ин хонавода мегӯяд, ки дар бораи дар куҷо будани ӯ маълумоте надорем. Ҳатто раиси ҷамоати Алмосӣ, ки деҳаи Лоёб ба ҳудуди ин ҷамоат дохил мешавад, дар суҳбати бидуни микрофон ба мо гуфт, ки ҳатто мақомотҳо аз ӯ хостанд дар бораи дар куҷо будани Маҳбуба Заргарова маълумот пайдо кунад. Ӯ мегӯяд, ки аз ин хонавода, аз падару модари Фаридун Шамсиддин пурсидааст, ки ин духтари шумо дар куҷоаст. Ино гуфтанд, ки мо баъд аз ин ҳодиса ҳеҷ гуна тамосе ба ӯ надорем ва дар бораи сарнавишти ӯ хабар надорем ва намедонем, ки ӯ дар куҷо қарор дорад. Зимнан, манобеи Радиои Озодӣ мегӯянд, маъмурони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ қариб 20 касро ба гумони омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ боздошт карданд. Мақомот расман масъаларо шарҳ намедиҳанд. Як манбаъ дар мақомоти қудратии Тоҷикистон бо шарти зикр нашудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфт, боздоштшудаҳо сокинони шаҳрҳои Ваҳдат, Роғун ва Норак ҳастанд. Ин ашхосро дар остонаи ҷашни Наврӯз дастгир карданд. Гуфта мешавад, онҳо ният доштанд ба ҷашнгоҳи асосӣ дар шаҳри Душанбе ҳамла кунанд. Ва ҳоло бармегардем ба Русия. Мақомоти рус се муҳоҷири тоҷикро аз ҳаққи сафар ба кишварашон якумрӣ маҳрум карданд. Ин шаҳрвандони Тоҷикистон мехостанд ба воситаи Қазоқистон вориди Русия шуда, муҳлати будубоши худро ба қавле нав кунанд. Онҳо, ки нахостанд номашон расонаӣ шавад, гуфтанд, субҳи 2 апрел ҳангоми тафтиш дар гузаргоҳи марзии байни Русия ва Қазоқистон марзбонони рус бе ягон тавзеҳ дар шиносномаашон муҳри ихроҷ заданд. Дар Русия баъд аз ҳамлаи маргбори рӯзи 22 март рейдҳо зиёд шуданд ва Мумин Аҳмадӣ дар ҳамин бора гузориш медиҳад. Беш аз 60 муҳоҷирро аз вилояти Тюмени Русия ихроҷ карданианд. Бино ба иттилои телеграм-канали МВД Медиа, кормандони Вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо нерӯҳои вижаи Горди миллӣ дар сохтмонҳо ва байни ронандагони таксиҳо рейд гузаронданд. Санҷишҳо дар тӯли як ҳафта сурат гирифтанд. Дар ин муддат нерӯҳои амниятӣ беш аз 200 мавриди нақзи қонуни муҳоҷиратро ошкор кардаанд. Вазорати корҳои дохилии Русия гуфтааст, ки 136 нафар қоидаҳои будубошро риоя накардаанд, беш аз 20 муҳоҷир бепатент кор мекарданд ва 13 шаҳрванди хориҷӣ ҳангоми сабти ном маълумоти бардурӯғ додаанд. Дар ҷараёни рейдҳо нерӯҳои амниятӣ як муҳоҷиреро пайдо карданд, ки таҳти пайгарди федерал будааст. Илова бар ин, пулис ширкатҳоеро, ки хориҷиёнро ғайриқонунӣ киро кардаанд, ба ҷавобгарӣ кашиданист. Гуфта мешавад, мақомоти Русия рейдҳоро барои ҷустуҷӯи муҳоҷирони ғайриқонунӣ идома хоҳанд дод. Дар ҳамин ҳол, муҳоҷирон ба таври дастаҷамъӣ вилояти Тюменро тарк доранд. Дар ин бора пойгоҳи ура.ру бо такя ба як манбаи наздик ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар медиҳад. Ба гуфтаи ӯ, пас аз ҳамлаи террористӣ дар Крокус сокинони Тюмен аз хидматрасонии муҳоҷирон даст кашиданд. Талабот дар бахшҳои сохтмон ва хидматрасонӣ кам шуд. Ҳамсӯҳбати нашрия тавзеҳ дод, ки бисёре аз хориҷиён ба далели он ки дурнамои дигари кор дар Русияро намебинанд, ба ватан бармегарданд. Дар вилояти Перми Русия ҳам рейдҳо барои кашфи муҳоҷирони ғайриқонунӣ ҷараён гирифтаанд. Кормандони пулис яке аз бозорҳои умдафурӯшии шаҳрро тафтиш карданд. Дар ин бора аз раёсати вилояти Вазорати корҳои дохилӣ хабар доданд. Дар натиҷаи ин рейд қариб 140 нафар муҳоҷир ба идораи пулис бурда шуданд. Зидди шахсоне, ки қонуни муҳоҷиратро вайрон карданд, протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд. Набуди баёнияи возеҳе дар бораи эҳтимоли даст доштани шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия ва бахусус бераҳмии маъмурони амниятии рус бо 4 тоҷики муттаҳам ба терроризм сабаби танқиди ҳукумати Тоҷикистон шудааст, ки барои ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрвандони худ садо баланд намекунад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Дар рафти суҳбат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кирдори террористии золимонаи хунинро дар маҷмӯаи Крокус Сити Холл қатъиян маҳкум карда таъкид карданд, ки террористон на миллат доранду, на ватан ва на эътиқод. Аммо сукути мақомот дар Тоҷикистон дар баробари бераҳмӣ бо муттаҳамон ба терроризм сабаби танқиди ҳукумат шуд, ки чаро орому бепарво нишастааст ва барои ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрванди худ садои баланд намекунад. То кунун дар ҳеҷ яке аз баёнияҳои парокандаи мақомоти Тоҷикистон доир ба эҳтимолияти бегуноҳии муттаҳамон ва рафтори маъмурони амниятии Русия бо онҳо чизе нагуфтанд. Вазорати умури дохилӣ бо нашри 2 баёния дар рӯзҳои аввал гуфт, гузоришҳои расонаҳои Русия дар бораи даст доштани 3 шаҳрванди Тоҷикистон саҳеҳ нест, чун 2 нафари онҳо дар кишвар буданд ва яке дар шаҳри Самараи Русия. Вазорати умури хориҷӣ дар лаҳзаҳои аввал аз расонаҳо хост пешқазоват накунанд, зеро бо ин корашон ба шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷ зиён мерасонанд. Баъди ин ҳама Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, дар рӯзи таҷлили ҷашни Наврӯз аз ҳамла дар Крокуси Москав ёдовар шуд ва ғайримустақим аз волидони тоҷик хост ба тарбияи фарзандон эътибори ҷиддӣ бидиҳанд. Ӯ дар як ишораи номафҳум ин рӯзҳоро барои мардуми Тоҷикистон рӯзҳои сахт вале гузаранда номид. Ман медонам, ман ҳис карда истодам, ман худамам ҳеҷ гоҳ рӯ афтода набошед. Ҳаёт, зиндагӣ, давлатдорӣ ҳамин будааст. Фақат дар ҳеҷ ҳолат рӯ афтода нашавед. Мухолифони давлат ин ҳамаро нокофӣ мешуморанду мегӯянд, ҳукумат вазифаи муқаддаси худ, яъне ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрванди хешро, агар ҷинояткор ҳам бошад, дуруст иҷро накардааст. Раҳбарияти Тоҷикистон ҳеҷ вақт худро дар тӯли таърихаш масъул намедонист, ки дар чунин ҳолатҳо аз шаҳрвандони худ ҳимоят кунад, на танҳо дар хориҷ, ҳатто дар дохил ҳам, ва ҳеҷ гоҳ худро масъули амалӣ кардани аввалин ниёзҳои мардуми тоҷик намедонист. Ва мақомот мегӯянд, набуди баёнияи возеҳ баёнгари он нест, ки онҳо ором нишастанд, балки масъалаи бадрафторию бераҳмии маъмурони амниятии рус ва боздошту ҳабси тоҷиконро бо мақомоти Русия дар миён гузоштанд. Хуб, як ҳайати калонӣ барои омӯхтан, барои ҳаллу фасл ва муҳофизат кардани ана ҳамун шаҳрвандон дар кадом сатҳ онҳо дар Москав ҳастанд. Барои ҳамин ин хел бояд фикр накунем, ки дигар инҷа ҳама парво надорад. Баъди ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокус дар канори шаҳри Москав дар рӯзи 22 март то кунун 10 нафар, аз ҷумла 9 шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия боздошт шуданд. 10 нафаре ки солҳо дар бораи тарроҳони воқеӣ будан ва шубҳаву гумонҳо дар бораи даст доштани баъзе аз онҳо дар ҳамла бисёр зиёд аст. Ва собиқ президенти ҷумҳурихоҳ Трамп талош дорад дар интихоботи президентии соли равон рақиби демократаш Ҷо Байденро шикаст дода ба қасри сафед баргардад. Ӯ дар ин бора як паёме навишт ва гуфт, ки ӯ мехоҳад, ки мутаваққиф кунад дар иштирок дар ин интихоботро. Аммо баъдан маълум шуд, ки ин як шӯхии рӯзи аҳмақон будааст. Вақте ӯ ин паёмро навишт ва мардум хостанд, ки он паёмро бихонанд, дар он ҷо навишта шуда буд, ки оё воқеан шумо бовар мекунед, ки ман маъракаи интихоботиро канор мегузорам? Рӯзи аҳмақон муборак. Сипас Трамп аз тарафдоронаш хостааст, ки барои пешбурди маъракаи интихоботиаш ба ӯ кӯмаки молӣ кунанд. Ёдовар мешавам, ки интихобот моҳи ноябри имсол баргузор мегардад. Ва дӯстони азиз, барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро ба поён мебарам. Ташаккур, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои бештарро метавонед дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. Ҳамчунин саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Тикток ва Одноклассники дар хидмати шумо азизон аст. То дидори навбатӣ худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.